Саҳарӣ ки бедор мешем, маълум неста, ки бегонӣ либосмонро айтанамон худмон бадар мекунем ё мурдашу. Дунё беарзишай, ҳаямун чизе ки ман шумо фикр мекунем. Биёед, бо ҳамдигар меҳрубон бошем, шояд фардое набошем. Бо тамоми одамои зиндагит меҳрубон бош, хуб бош, беҳтарин ҳиссоро барот нишон медиҳанд, бадош беҳтарин дарсҳоро. Як рӯз, не, як рӯз мо барои охирон бор ҳамдигарро бағал мекунем, барои охирон бор механдем, барои охирон бор ба касе ки дӯсташ медорем, паём метем. Вале қисмати талхиш медонӣ куҷое? Намедонем, ки барои охирон бора. Биёед, бо ҳамдигар меҳрубон бошем, қадр бидонем. Мега, зиндаро то зиндаай бояд ба фарёдаш расид, варна бар санги мазораш об пошидан чӣ суд? Гар нарафтӣ хонааш то зинда аст, хонаи соҳибқазо то субҳ хобидан чӣ суд? Гар напурсӣ ҳоли ман то зиндаам, баъди маргам ашк нолидан чӣ суд? Мегум, ҳанӯз рӯи хоки мо касе ёдмон намекунад. Ҳе, вой ба он рӯзе, ки таи хокамон кунад.